салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатро дар такя ба рақобатҳои даври 17-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. даври 17-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум хеле ҷаззоб сурат гирифт. гап сар ин аст ки мавсими футболӣ миёни дастаҳои лига якум оҳиста ба анҷоми худ наздик мешавад ва тимҳои ин лига барои мавқеъҳои хубро ихтиёр кардан муборизаҳои худро ҷоноктар мекунанд. дигар тамоми нерӯи худро сарф менамоянд ва мухлисон минбаъд бозиҳои ҷаззобро шоҳид хоҳанд шуд. парвоз дар ин давр қассоси мусовӣ бо ёқутро баровард ва шумораи имтиёзҳояшро бо дастаи ҳулбук баробар намуд. ҳатто мавқеи аз даст рафтаро баргардонида тавонист. ҳоло муборизаҳо дар пешанд ва ҷанҷоли парвозу ҳулбук барои соҳиб шудани ҷои аввал ба чӣ анҷом меёбад шоҳид хоҳем шуд. бозии дигаре ки дар ниҳоят баҳсҳои зиёдеро ба бор овард ин рақобати дастаҳои душанбе ва сардори шаҳри турсунзода буд ки эътироз нисбати доварон аз ҷониби бозигарони сардор хеле зиёд аст. бозии тимҳои сомони данғара ва саразми шаҳри панҷаке низ ҳамин хел шуд. изҳори норозигии тарафайн дар нисбати доварон буд. ин маънои онро дорад ки акнун муборизаҳо хеле ҷиддӣ мешаванд ва ҳар нозикиҳои ҳар бозӣ аз мадди назари мухлисону футболбозону намояндаҳои дигари дастаҳо дур нахоҳанд монд. бисёр изҳори ташаккурӣ аз намояндаҳои дастаҳои лига якум мекунем ки дар сабти рафти аксарияти бозиҳо ба мо кӯмак мекунанд. хулос дар ин нашри барнома нисбати чанде аз бозиҳои даври 17-уму бозиҳои мавқуфмонда фарохтар ҳарф мезанем. сараввал мехоҳам нисбати бозии дастаҳои ёқути шаҳри ваҳдат ва моҳири ёвон ҳарфе зада бошем. ёқут баъди рақобат бо дастаи парвоз дар даври 16-ум ва мусовӣ бо дастаи пурқувваттарини тоҷикистон моро ба он бовар кунанд ки минбаъд онҳо ба дастаҳои чоргонаи аввал неш заданро идома медиҳанд. бозии даври 17-уми онҳо муқобили тими моҳири ёвон буд. аз ин бозӣ интизориҳо аз ҷониби ёқут хеле зиёд буд. моҳир ҳам дар чоргонаи аввали чемпионат мавқеъ гирифтааст ва барои аз даст надодани ин мавқеъ тамоми нерӯи худро сарф хоҳанд кард. аз ин рӯ мухлисон як бозии хеле пурсуръатро дар иҷрои ҳар дуи тимҳо тамошо карданд. оё моҳир тавонист ки дастаи ёқутро шикаст бидиҳад ё футболбозони ёқут натиҷаи бозӣ бо парвозро такрор карданд? инро дар сюжаи мухтасари ҳамкоронамон тамошо хоҳем кард. ёқути шаҳри ваҳдат баъди мусовии бо лидери чемпионат дар даври 16-ум
ин навбат бо дастаи пурқуввати дигари лига қуввозмоӣ кард. даври 17-ум ин тимро муқобили Моҳири Ёвон рӯбарӯ кард. бозӣ дар майдони политехникуми шаҳри Душанбе баргузор шуд. ҳанӯз аз дақиқаҳои аввали қисми якум бозигарони ҳар ду тараф ҳуҷумҳои пайдарпай ба роҳ монданд. дар дақиқаи 36-уми дидор футболбозони дастаи Моҳир дар як бозигузорӣ муваффақ шуданд ва голи аввали дидорро ба ҳадаф расониданд. Садриддин Улаев дар дохили ҷаримагоҳ ба Ҳоҷи Акбар Холмуродов паси голӣ анҷом дод ва Ҳоҷи Акбар ин тӯбро ба дарвозаи холӣ равон кард. қисми аввал бо ҳамин ҳисоб пушти сар шуд. қисми дуюми рақобат бо ҳуҷумҳои пайдарпайи Моҳир шурӯъ гардид. онҳо ҳар лаҳза дар назди ҷаримагоҳи дастаи Ёқут фурсатҳои хубро ба миён меоварданд. дар ниҳоят дар дақиқаи 66-ум футболбози дастаи Моҳир Шоҳин Боев аз фурсати ба миёномада самаранок истифода намуд ва голи дуюми Моҳирро ба ҳадаф расонид. дар дақиқаи 75-уми дидор бозигарони дастаи Моҳир боз як ҳуҷуми барқосои дигарро ташкил намуданд. футболбози ин тим Алишер Куганов зарбаи сахтеро ҷониби дарвозаи Ёқут равон кард ки дарвозабони дастаи Ёқут тавони баргардонидани онро надошт. дохили тури дарвоза гардид. дар дақиқаҳои охири вохӯрӣ футболбозони шаҳри Ваҳдат дар дохили ҷаримагоҳи хеш бар муқобили бозигари дастаи Моҳир Шоҳин Боев қоидаи бозиро вайрон карданд ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. худи Шоҳин зарбаи 11-метраро бидуни иштибоҳ иҷро намуда голи дуюми хеш ва чоруми Моҳирро вориди дарвозаи Ёқут намуд. билохира бозӣ бо ҳисоби калони 4-0 ба фоидаи дастаи Моҳир хотима ёфт. дастаи Ёқути шаҳри Ваҳдат то ин дам 15 имтиёз ҷамъоварӣ карда дар мавқеи нуҳуми ҷадвал қарор гирифтааст. Моҳир бошад дар чоргонаи аввал мусобиқаро идома медиҳад. бозии дастаҳои сардори шаҳри Турсунзода ва Душанбе низ чӣ гуна дар боло гуфтем бозии баҳсноки давр буд. сардори шаҳри Турсунзода ин навбат бозии худро дар сафар анҷом дод. тариқи он наворҳое ки ба мо расид чанд номгӯи голҳо ва ҳамон ҳолати нобозие ки билохира ба баҳс ба вуҷуд овард дидан мумкин аст. хулос аввалин голе ки ба самар расонида шуд аз ҷониби футболбозони Сардор буд. Диловаршо Ғаниев аз ҳолати пеналти тавонист ки голи аввалини дастаи Сардорро ба ҳадаф расонад. билохира боз ҳам голи зебутарини дидор аз ҷониби футболбозони Сардор ба самар расид. онҳо дар зарбаи стандартӣ ҳарифонашонро фиреб карданд ва бо ҷои зарбаи мустақим бозигузорӣ намуданд ки Акбар Ҳаитов бо зарбаи сахте кунҷи дарвозаи Душанберо нишон гирифт ва голи навбатии дастаи Сардорро ба самар расонид. ин гуна фурсатҳоро хеле зиёд доштанд бозингарони Сардор ки наздик буданд шумораи голҳояшонро зиёдтар намоянд. дар як фурсат ҳуҷуми футболбозони дастаи Сардор аз канори чапи майдон сурат гирифт ки баробари партофти бозингари Сардор Диловаршо Ғаниев ба пеш гузашт ва ба дарвозаи Душанбе гол ба самар расонид. довари канорӣ дар ин ҳолат байрақчаи худро боло бардошта буд ва ишораи ҳолати нобозӣ кард. хулас гол ба инобат гирифта нашуд. бозингарон ва намояндаҳои дастаи Сардор эътироз доранд ки ин ҳолат офсайд набуд ва гол бояд ба инобат гирифта мешуд. хулас ин ҳолат баҳси калоне ба вуҷуд овард ва ҳатто дар шабакаҳои маҷозӣ мухлисон андешаҳои худро гуфтанд. билохира дастаҳо бозиро 3-3 мусовӣ карданд.
дастаи шодмони ҳисор як бозии мавқуфмондаи худро муқобили дастаи моҳири ёвон баргузор кард. бозӣ дар майдони ҷавонии шаҳри ҳисор баргузор гардид. ин рақобат бояд дар даври 16-уми чемпионати футболии кишвар барпо мешуд, аммо бо сабабҳои гуногун рақобати мазкур ба таъхир афтода буд. шоҳин боев, бозингари соҳибноми дастаи моҳири ёвон ки 2 сол мешавад, тамоми мухлисони футболи тоҷикро ҳайрон кардааст. соли гузашта унвони беҳтарин нишонзани мавсимро ба даст оварда буд. имсол ҳам гумонам аллакай оморҳояш басанда аст ки боз маротибаи дуюм ин унвонро ба даст биёрад. дар 17 даври баргузоршуда аллакай шоҳин боев 19 гол ба самар расонид ки то шикастани рекорди худаш андаке дигар боқӣ мондааст. дар рӯйхати нишонзанҳо ӯ бо 19 гол дар ҷои аввал аст ва ҷаҳонгир алиев аз парвоз бо 10 гол дар мавқеи дуюм аст ки фосила ба 9 гол мерасад. дар бозӣ муқобили шодмони ҳисор бозингари мазкур дубл кард ва зеботарин голҳоро ба ҳадаф расонид. сараввал аз зарбаи стандартӣ тӯбро хеле устукорона ба кунҷи дарвоза равон кард ва маротибаи дуюм бо зарбаи хубе тӯбро аз зери дастони дарвозабон гузаронид ки маҳорати баланди голзании ӯро феълан дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо бозингарони дастаҳои хориҷӣ монанд мекунанд. бозие нест ки шоҳин дар он дублу хетрик ва ё ҳадди ақал як гол назанад. хулас бо голҳои шоҳину ҳунарнамоии бозингарони дастаи шодмон ҳисоби рақобат чанду чанд шуд. дар сюжаи навбатии ҳамкоронамон бубинед. дастаи шодмони ҳисор бозии мавқуфмондаи даври 13-ҳумро муқобили тими моҳири ёвон баргузор кард. тимҳои мазкур бо сабабҳои гуногун дар даври 13-ҳум имконат доштанд ки муқобили ҳам андари майдон бароянд. дар оғози рақобат бозингарони моҳир идораи бозиро ба худ гирифтанд ва чанд фурсатҳои ба гол наздик ба миён оварданд. дар дақиқаи 13-ҳуми дидор аз ҷониби бозингарони дастаи шодмон қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ки андаке дертар аз хатти ҷаримагоҳи онҳо довари бозӣ зарбаи стандартӣ таъин намуд. бозингари дастаи моҳир шоҳинбоев тавонист ки ин ҳолатро самаранок истифода барад ва зарбаи хуберо ба кунҷи дарвозаи шодмон равон намояд. дар қисми аввали дидор дигар дастаҳо ба задани гол даст наёфтанд. дар қисми дуюми бозӣ бошад, боз ҳам футболбозони дастаи моҳир идораи бозиро ба даст гирифтанд ва аллакай дар дақиқаи 57-уми дидор боз як имконияти дигарро ба вуҷуд оварданд. футболбози соҳибноми ин даста шоҳинбоев аз партофти ҳамдастааш ба хубӣ истифода бурд ва голи дуюми худро ба ҳадаф расонид. футболбозони дастаи шодмон муқобили дастаи моҳир бозии хеле заиф нишон доданд ва аз фурсатҳои ба миён овардаи худ истифода бурда натавонистанд. дар дақиқаи 72-юми дидор боз ҳам шоҳинбоев бо футболбози соҳибноми дигари дастаи моҳир аваз қамчинов бозигузори ҷолиберо бароҳ монданд ва бо паси хеле ҷолиби шоҳин аваз тавонист ки голи сеюми дастаашро ба ҳадаф расонад. ҳамин тавр дастаи моҳир ғалабаи навбатии худро ба даст овард ва мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа бо 29 имтиёз мустаҳкамтар намуд.
рақобатҳои дигари даври 17-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл сурат гирифт. Дастаи Сомон дар бозии навбатии худ муқобили Саравз тавонист ки бо ҳисоби 2-1 пирӯз шавад. чӣ гуна ки гуфтем дастаи Душанбе бо Сардор мусовӣ 3-3 карданд. Исфара бошад дар майдони худ дастаи Файзкандро бо ҳисоби 4-1 мағлуб намуд. дастаи Ҳулбук бошад бо дастаи Шодмон 2-2 мусовӣ карданд. дастаи Саройкамар бо дастаи Парвоз дар майдони худ шикаст хӯрд ва бо ҳисоби 2-1 ин бозӣ ба поён расид. дастаи Ёқуту Моҳир чӣ гуна ки гуфтем ба фоидаи дастаи Моҳир бо ҳисоби 4-0 хотима ёфт. ҷадвали умумии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум баъди даври 17-ум ба таври зайл аст. дастаи Парвоз ҳамакнун баъди даври 16-ум ба мавқеи аввал баргашт. онҳо ҳоло 39 имтиёз доранд ва дастаи Ҳулбук ҳам дар баробари дастаи Парвоз то ин дам 39 имтиёз ҷамъоварӣ кардааст. аммо бо таносуби голҳо ва бозиҳои байни ҳамдигар дастаи Ҳулбук дар мавқеи дуюм месад. дастаи Сомони Данғара бошад то ин дам 33 имтиёзро ба даст овардааст ва мавқеи сеюмро аз аввали чемпионат моли худ намуда буд ва дар ҳамин мавқеъ боқӣ мондааст. дастаи Моҳирам дар чоргона бо 31 имтиёз дар ҷои чорум месад. дастаи Файзканд ва Исфара дастаҳои аутсайдери чемпионат ҳастанд. Файзканд то ин дам 11 имтиёз ба даст овардааст ва мавқеи 12-умро ишғол кардааст ва дастаи Исфара бошад бо 9 имтиёз мавқеи охирини ҷадвалро моли худ намудааст. даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум рақобатҳои хеле ҷаззобро ба роҳ хоҳад монд. дастаи Моҳир дар майдони худ дастаи Саройкамарро қабул мекунад ва бозии ду дастаи хушсалиқаи чемпионат умедворам яке аз бозиҳои сергол хоҳад буд. дастаи Парвоз бошад бо дастаи Сомон мубориза мебарад. дастаи Парвоз чӣ гуна ки гуфтем дар мавқеи аввали ҷадвал ҷойгир аст ва дастаи Сомон аз аввал мавқеи сеюмро ба касе намедиҳад. оё натиҷаи ин бозӣ метавонад мавқеъҳоро иваз намояд ё не, дар бозии мазкур хоҳем дид. дастаи Саравз бошад хеле бозии мушкилеро дар майдони худ муқобили Ҳулбуки Восе паси сар хоҳад кард. дастаи Шодмон бо Исфара мубориза мебарад ва дастаи Файзканд бошад дар майдони худ дастаи Душанберо интизор аст. дастаи Сардор бошад бо дастаи Сарҳачӣ дар майдони Талко аренаи шаҳри Турсунзода рақобат хоҳад кард. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ки кадом бозингарон дар он ҷо мавқеъ гирифтанд. чӣ гуна ки гуфтем Шоҳин Боев феълан дар ин рӯйхат лидер аст. ӯ дар 17 даври мусобиқа ба задани 19 гол даст ёфт ва мавқеъи аввали рӯйхати нишонзанҳоро моли худ кардааст. бозингари дастаи Парвоз Ҷаҳонгир Алиев бошад дар 17 давр ба задани 10 гол даст ёфтааст ва ҷои дуюмро насиби худ гардонидааст. Сайҳомид Узбекзода аз дастаи Шодмон 9 гол дорад ва Муҳсин Рустамзода бо 8 гол мавқеи чорумро касб кардааст. ин натиҷаи рақобатҳои даври 17-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.